ассалому алайкум дӯстони гиромии мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, балечкои канали ютуби Сауда ТВ, мардуми дур шахсиятое ки ба хотири хонахарӣ тамошо мекунед. Имрӯз чисто 26 июли соли 2025 навори ҷадиди хонаҳои фурӯшӣ аз душанбе оғоз мешавад дар канали Сауда ТВ 01. дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, барои реклама рақамора мегзорам. Шояд ягон хона, шояд ягон замин, мошин, квартира, ягон аппарат, техника компанияҳои фурӯшӣ боша, агар метавонед дар WhatsApp муроҷиат карда мо реклама мекунем дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram. Фақат дар WhatsApp суратоша ҳамроҳи видеош, маълумотош равон карда метавонед. Мо қабул мекунем дар YouTube, дар TikTok, Instagram реклама карда ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда битем. 12 то хона. агар хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои Душанберо доред, пас тамошо кунед. аз Душанбе хонахар ҳастед, видео барич мо мерем мешавем. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауда ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародар азиз. дӯстон мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз. ба ман квартира дар кор то 350 000 сомонӣ. як хонага боша мешава, мега басай шигр мекунем. аз Душанбе тарафо 110 Зарнисорай, Зарафшонай ҳамин территорияҳо боша, агар ма мега 350 000 сум дорам ҷамъ кардагӣ ба як азобу меҳнат ҷамъ кардам, мега 350 000 мехоҳам ки ягон як хонага, ягон кулбача боша, аз Душанбе бигирма зиндагиро сар кунам. мега кадом имтиҳон доред дар WhatsApp шон аз номи канали Сауда ТВ 01 марамат дӯстон муроҷиат бикунед. акара дастгирӣ мекунем, соҳиби хона мешавам. ин шахсият мега ассалому алайкум, мо мехоҳем аз гирду атрофи шаҳри Душанбе як хона ё ки як ё ду сотих замин боша, бо нархи 100 000 сомон мехарем. мега одамое ки ягон як хонагаи баракаи, хонаҳои временкаҳай, ягон як хонагаи як ё ду сотиха заминаш боша, агар ҳамин шахсият ду рақам гузоштанд WhatsApp ё ки дастӣ муроҷиат бикунед, ҳамин шахсият мехара бачаҳо. ҳамин хеле эълонот дар кор бошад. дар WhatsApp ма дар аввали видео мондагӣ муроҷиат кунед, эълонтон мекунам, одамое ки дора занг мезанад. эълон бачаҳо пешакӣ мегем 50 сомонӣ эълон мекунем. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. хонаҳои фурӯшӣ Душанбе сар шид. дӯстон бо диққат сабр карда хушту гӯш кунед. хонаҳое ки маъқултон мешавад баъд занг бизанем. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира 12 этаж, масоҳат 51 квадрат метр, кӯчаи Корвондай, Корвоннима, Корвон 3 дроб 3, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. нарх 500 000 сомонӣ. новостройка. количество комната мега дуҳуҷрагаҳай, квадрат 51 метри квадратӣ. хоб кухни дора 51 квадрат плошадаш. доми 14 этажа, хона дар 12 этаж, ду та лифт дора. хоб мардум зиндагӣ дора, техпаспорт дора. одамое ки мехарен нархша 500 000 сомонӣ мегем. ами домда хонамон қарор дора, занг занед. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. 12 та хона ва квартира ҳай бачаҳо. бо диққат тамошо кунед, шояд ки ягонташ маъқултон шавад. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 3 этаж, масоҳати 28 метри квадратӣ, дар Саховатай, дар шаҳри Душанбеҳай. фурӯшӣ дар 61 микрорайон, пушти доми Ҳумо. дом дар 3 ошёна, масоҳат 28 метри квадратӣ, дар Саховат қарор дорад. нарх 377 000 сомонӣ. территорияи Саховат нарх наво гарани қиматай. анаи шахсият хай 377 000 ба даҳон осона, не ки шумо ба 377 000 аз Душанбе чо мекунед
метонен хона бихарен. занг бизанен, чахчах кунен, масяк кунен, барен бигирен. маъқул боша, маромад. лайкора гузорен, дар канали ма ҷошта подписатсия кунен, далчи видеора тамошо кунен. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ қабул кардем ки як ҳуҷрага масоати 37 квадрат метр дар шашум этаж дар ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе дар Гипрозем қарор дорад. 435 000 сум 37 квадрат метр. хуб, диван, шкаф, хуб, дивани дуодама, кондитсионер, телевизор, қолин, печкаи светӣ, ду ҳуҷра, холодильник, мошинаи ҷумашӯӣ, стол ва стул, гилем, кухни, хулас кухни гарнитур ҳамаш ҳастай. тамошо кунед дӯстон азиз. вана ҳаст, термикс ҳастай, ҳуҷратҳо сатфоиза ҳастай. хуб, хоҳишмандем ки аз соати 8 то соати 10 бегоҳа занг бизанед. нарх 435 000 сомонӣ. маромад срочна фурӯшӣ ҳай. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, лайкора ҳозир монем ҷошта як 3 секунд вақт. 1 2 3 лайкотона гузоред, дар канал подписатсия кунед. ҳамин тарафи дасти роста нигоҳ кунед, лайк мондагӣ. ҳамин лайка биҷихена, дарчи видеоро тамошо кунед. барои ки меҳнат мекунем, мехоҳем ки наворои мо топ даравава, аммо хонахароб бисёр шавава, аммо хонаҳо савдо шава. мақсадмон чи ай? яъне ки манени мо хонаҳоро қабул карда дар фурӯш гузоштан, натиҷа дар кор омода, хонаҳо бояд савдо шаванд. просто тамошои холӣ дар кор нест. квартираи фурӯшӣ як ҳуҷрага квартира 4 этаж 38 квадрат метр. Гипрозем Душанбе 450 000 сомонӣ. дар пушти заправкаи Тоҷирон қарор дорад. дом дар ҳошиёна хона дар 4 этаж қарор дорад. мебошад дар 4 этаж. дом тайёра, одамо зиндагӣ доранд. хона дар ҳамин ҳолат ремонт кардагӣ қарор дорад. без обмен. рӯзона фақат метавонед занг занед. 415 000 сум, рақамҳои 76 06 ахиршай занг занед, бачаҳо масъя кунед. мегзарем ба панҷумин ҳавлии фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастае ки бо нархи 280 000 сомонӣ. нигоҳ кунед бачаҳо азиз. ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. 4 ҳуҷрага масоати 3 сотиқ замин дар ҳамин дом қарор дорад. 280 000. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Рӯдакӣ, деҳаи Иттифоқ, дар наздикии Мошинбозор. аз Мошинбозор 2 остановка боло, лави роҳи Калон. 3 сотиқ замин, 4 дар хона. хонаи калон ҳамом дорад, дар дарунаш тагхона дорад, подвал дорад, обсвет дорад, ҳамавақта ҳастай. аз 2 линия об меброяд бачаҳо азиз. дарохтои меъдианда дорад. хона тайёра, фақат як шпаклёвка мекунӣ, медорида зиндагиро сар мекунӣ. 280 000 сум дар ҳамин ҳолат қарор дорад бачаҳо азиз. нигоҳ кунед, чизе ки мо дароӣ мекунанд, чизе ки меёем, чизе ки хоҳиш мекунем, комментария мекунем ку ҳар як коммента мақсад ки мо қасам мехӯрем, ҳамашам мехонем бачаҳо азиз. комментора мехонем, ҳаракат мекунем, аз рӯи коммент навор кунем. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. мега ку беҳуда қасам хӯрдан гуноҳае не ки чизе ки бояд боша бигем да бачаҳо. ҳамун комментҳое ки мегзорен, баъзешта лайк меонем, баъзешта намеонем, не ки мо ҳамаи комментора мехонем. аз рӯи комментариҳое ки мегзорем мо навор мекунем. чунки навороро шумо ки тамошо мекунед, ба хотири шумо навор мекунем. 5 комната масоати 5 сотиқ замин дар шаҳри Душанбе дар Чорбоғ қарор дорад. харидори аниқ. рақамҳои 51 51 ватсапи номероҳои ахиршай метавонед аз умми канали Саудо ТВ занг занед. 551 26 251 да метавонед муроҷиат кунед. нарх 420 000. ҳамин хона, ҳамин ҳавлӣ, хонаи назди ҳавлигӣ дар Чорбоғ ҳастай. срочна фурӯшӣ ҳай. одамое ки аз Варзоб як бародар вешна комментар мекунад. бародарҷон, вақте ки ёфтем мо навор мекунем, набоша чӣ хеле кунем воқеӣ нестай. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки масоати 3 сотиқ, дорои 3 ҳуҷра, дар ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. 320 000 сомонӣ нарх. 3 хона, як калидор, 3 сотиқ замин, маҳаллаи Гулбутта, поёни бозори Корвон, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дарвозаи Фасон. хонаҳо ҳамин ҳолат срочна савдо карда мешавад. 320 000 сомонӣ занг занед. хонаҳое ки дар Душанбе аст ку чем суратҳо рафта дӯстон худмон видео кунем, ихелда гарини зур мешавад. чунки
вақте ки Сауд ТВ аз пешнавор кард қонуну қоидаш қати профессионални видеонавор мекунаву дар 5 ютуб каналу дар тикток дар инстаграм реклама мекунем. ранги дигару ва ё да кор надорем, не ки мо дар 5 сайти ютубиву дар тикток дар инстаграм реклама мекунем. аз Сауд ТВ хонаҳо бисёртар савдо мешавад ва хонаҳоро бисёртар равон кардан мегирам бачаҳо. мегзарем ба 8-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки бо нархи 430 000 сомонӣ. нигоҳ кунед ака, масоати 1 сути хай, не ки ҷои зурай 430 000 суми кам ҳам нестай, не ки хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. 2 ҳуҷрага, 1 сотих замин, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. ҳавлии фурӯшӣ дар поёни корвон пушти семент фурӯшо аз лаби роҳи калон 700 метр. 2 хона хоб кухнӣ дора, ҳамом дора дар дохилшай. заминаш 1 сотих. метавонед дӯстон занг бизанед. дар берун боз кухнӣ дора. ҳуҷҷатош ҳастай, ҳамаш ҳастай. қонун қоидаш қад маълумоти бештар дар рақамҳои WhatsApp ахираш 61 59 занг занед 430 000 мегем. бачако пабратски меҳнатро қадрдонӣ кунед, лайкора гузорен. ҳамин хона нахаренам лайк гунен, дар канал подписатсия кунен, дастгирӣ кунед, шояд ягон хона аз канал биёем бача азиз. мегзарем ба 9-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қабул кардем ки як ҳуҷрага квартира дар 18-ум этаж, масоати 62 квадрат. нигоҳ кунед, як хона без перегородка мегирен, хито мекунен. 18-ум этаж 62 квадрат 490 000 сомонӣ. 490 000 суми кам нест. гарени сума ине ки гуфтестем ки ҳар як видео мегем дӯстон азиз, хонаҳои Душанбе бениҳоят қиматае. ҳаракат мекунем ки коробкаҳоша навор кунем, чунки хонаҳои ремондор аммо 800-900 000 сум охи хеле нархода фикр мекунем ки подписчикои мора сумошон камӣ мекунад, чунки мега сум бошад дар ҷангал шурбоҳай, ами наворои мора мардуми бой тамошо намекунад. бачакои обични ранги худам камбағалҳо ҳастанд ки наворои мора тамошо мекунад. шояд ягон хона биёем гуфта мебинад. мақсад мо шуморо мефаҳмем бача азиз. мегзарем ба 10-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира 9-ум этаж, масоҳат 61 метри квадратӣ, 92 микрорайони шаҳри Душанбе 450 000 сомонӣ. двухкомнатни квартира 9-ум этаж, доми 16 этажа, дом новостройка, хоб 61 квадрат метр, шкатур монтаж хеле тамошо кесен кардаги тайёр, свет ҳастай, стяжка ишкадагӣ, 2 лифт дора, свет об постоянӣ ҳастай, отоплениё мақсади иношам гузарондиан, ака симпи меша мақсада бача азиз. хоб маълумоти пураша дӯстон занг занед, нархаш 450 000, 92 микрорайон, 9-ум этаж, духонага 61 квадрат метр. маъқул бошад дӯстон WhatsApp-шон 8907 занг бизанед, маслиҳат кунед бигирем бача азиз. мегзарем ба 11-мин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира 5-ум этаж, масоҳат 66 квадрат метр. лучо баску ҷазира дай. ҳамин территория ҷазира болода донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ аст, ҳам территория бача азиз. лучо дахар дора. Душанбе лучоб 472 000 сомонӣ, қариб ки 473 000 сомон. 2 ҳуҷрага 5-ум этаж, 9-этажный дом, новостройка, об 66 квадрат, лифт дора, об свет постоянӣ ҳастай. нархи созне ки 472 000 дар лучоб. лучобам ҷои ободе бача азиз. занг бизанед, маслиҳат кунед бигиренеш. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе дар лучоб. лайкора гузоренед, дар канал ҳози подписатсия кунед, баъдан хонаҳоятона ҳаракат кард видео карои кунед. ҳамин адресҳоша дӯстон пра нависонед дар ҷонтон, дар номтон ҷоном, ҳамун адресҳора пра карда нависонед, мо реклама карда фурӯшта бугзорем баша азиз. мегзарем ба 12-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира 5-ум этаж 41 квадрат метр. вақти гап задан камтар саросима мешавем бача азиз. хеле ки ҳамин ҳаррӯза гап мезанем, намехоҳем ки видеоро бо повтор стопка монтаж кунем. ҳамун чизе ҳаст, ҳамун хел мерем бачаҳо. кам беш хатогӣ мешава, узр меписем. ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе 340 000 сомон, як хонага коробка, метавонед духонага кунен.
дар панҷум этаж қарор дорад. хуб 63 микрорайон назди Рамашка корҳои фасадаш рафтеста иҷозати ремонт ҳастай, ҷои беҳтарин отоплениё гузарондагӣ. хуб мактаб Садиқ ино наздикай. Занг занен 340,000 сомонӣ. дӯстон, чизе ки роӣ кардам, чизе ки хоҳиш кардем, чизе ки ёфтем, чизе ки комментария кардем, ҳамаша хондем, ҳаракат кардем, навор кардем. ҳами якта лайк аймо боло боша, агар намонен боло набоша, лайк монед, зинда боша.